салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чӣ гап. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо топ 10 видеое ки дар промои эфир шарманда шудаанд нишон хоҳам дод. то ахири навор тамошо кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва обуна шавед. ба шумо тамошои барҳаво. дар барномаи пагоҳирӯзӣ баранда мехост тамошобинонро хурсанд кунад ва дастонашро бардошт. дар ин ҳолат тугмаи куртаи баранда канда шуд ва ҳамаро ба ҳайрат овард. ба гуфтаи ин баранда кӯдак метавонад бо ин ашё оташро хомӯш кунад. вақте ки худи ин баранда оташхомӯшкунакро истифода бурд, қариб буд ки парвоз мекард. акнун фикр кунед, кӯдак вақте ин ашёро истифода барад ба чӣ ҳол гирифтор мешавад. одам вақте маст мешавад бисёр гап мезанад. дар ин видео духтари маст ба баранда ҳар хел саволҳои ноҷой дода ҳақорат мекунад ва барандаро вақти зиёдашро мегирад. дар вақти наворбардорӣ писаре омада барандаро буса карданӣ мешавад. баранда бошад ҳақораткунон он писарро аз кадр берун мекунад. стулҳое ки бесифат сохта шудаанд хело хатарнок мебошад. дар ин навор бинед, вақте писар хотирҷам ба стул нишаста буд, ногоҳ стул мешканад ва ба писар хело ҳолати ногуворро ба сараш меорад. дар ин барнома писар номи барандаро аз хотираш баровард ва шарм надошта пурсид: номи шумо чӣ буд? албатта ин писарро фаҳмидан лозим аст, чун мо низ чандин маротиба номи наздикони худро фаромӯш мекунем. халқи рус аз ягон чиз шарм намедоранд. ҳатто дар вақти эфир ин мард ҳар хел суханҳои ноҷой гуфт ва аз наворбардор хоҳиш кард ки наворро набурида ба пуррагӣ пахш кунад. баъзан ҳолатҳо барандагон ба ҳуҷуми халқ гирифтор мешаванд. дар ин навор барандаро бо барф касе мезанад ва баранда он шахсро суронда меқапад ва ба даруни барф олуда мекунад. дар ин навор фокусник ҷои пакетҳоро иваз карда бо дасташ мезад. вақте духтарро хоҳиш кард ки ин корро иҷро кунад, ба дасти духтар теғи тез аз даруни пакет мезанад ва духтар дод гӯён ин фокусникро дашно медиҳад. баъзе барандаҳо чунон фаромӯшхотиранд ки ҳатто мошинашонро рушникашро намекашанд ва ба чунин ҳол гирифтор мешаванд. ва ин буд имрӯза видеои мо, бародарои азиз. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед ва дар комментария чӣ намуд видеоро дидан мехоҳед ҳатман нависед. боқии сиҳату саломат бошед. хайр, то видеоҳои оянда.